پس از تماشای فیلم کی به مادرش زنگ زد؟ ура خیرت برآمد. فیلم вообще معنا ندارد. اصلا یگان مراتب کمین نمیگذاشتم. اگر ما اکتور میشدم کو آهنگ ها از اینترنت دزدیدگی نه. فیلمسازی را از ازبکستان آموزید. لایک پایک فایک میجکیم. دیروز فوتبالبازان تاجیک همه را خرسند کردند. امروز سینماگران تاجیک نبینم و نسوزم. نه آرایشی موی دارند و نه آرایشی روی. تاجیکستان به پیش. بگیم رکلام را کینو کدستان. تاجیکی زبانی بزرگ است. ای ایما سر کده تا لوبای جورم رایی کردم. ایجدت مردم. دوامش انتظاریم. بهترین میشود است کو. Шахнозу дайте Оскар, срочно. В этой семье все уроды. Скажите, пожалуйста, о чем фильм? салом гайс, инак ман MC хайрандеш боз бо шумо. Инак дӯстони азиз, шумо чӣ хеле ки медонед, сериали хона аллакай дар YouTube канал бо номи кинохона баромадааст ва умедворам ки шумо киноро, филмро дидед ва ман ҳам дидам. Сериал зур. инак дӯстони азиз, ман чанд комментариё ки дар қисми якуми сериали хона навишта будед ман хондам ва чандтояшро ҷудо кардам. мехоҳам ба шумо хонда диҳам. инак рафтем. ура хайрате баромад, кинои нағздидаам. навиштан як нафар. мо ҳам хурсанд ки филм баромад, сериал баромад. инак дуюм, нафари дуюм, беҳтарин аҳсан ба муаллиф ва коргардони филм дар сатҳи олӣ як ҷаҳон ташаккур, махсусан ба нақшофарон актёрон ки ҳар якашон вазифаи худро дар сатҳи баланд иҷро кард. ман фикр мекунам ки ин филм аз рӯзгори асосии кадоме гирифта шудааст, чунки ба зиндагии имрӯзаи мо мардуми тоҷик бисёр ҳам наздику баробар аст. аҳсан ки мо мардуми тоҷикони рӯи дунё бо аз тамаддун, расм ва рафтори зиндагии тоҷиконаи худ бо каме бархурдор мешавем, чунки баъзе анъанаҳоро фаромӯш карда истодаестам. ташаккур. давомашро бесаброна интизорем. раҳмат ба шумо. гулбаҳорхон, инҷа ҷои 100 сомона, инҷа ҷои 50 сомона. ин кас аз сериал ҳамун гапҳое ки масалан ба худашон маъқул шудааст, ҳамун гапа навиштиян аз сериал. агар ба шумо аз сериал ягон гап ё ягон чиз маъқул шуд ё нашуд, ҳатман дар комментария нависед ва даромада аз YouTube канали кинохона сериалро тамошо кунед, фикрҳоятонро нависед ҳатман. давомаш. филм вообще маъно надорад. суханронӣ дар филм адабӣ не. дар филм ноаҳлии оиларо ошкор кардагӣ, чӣ гуна будани халқро тавсия дадагӣ. саломат бошед бародар. ҳатман фикри шумо ба мо муҳим аст, мо қабул мекунем. хоб бародаро, агар ман актёр мешудам ку, неки нашудам. навиштиян як нафар. эй мардуми ҳунар, ин чӣ хел филм буде? не аз ростӣ ин худаш чӣ буд? о ина мешудааст ку ҳарф надошт. беҳтарин, бовар кунед, зиёд дар нақшҳо олӣ бозӣ кардаед. тарзи ба наворгирӣ низ олӣ. ба ҳама он нафароне ки дар ин филм саҳм гузоштанд сипосгузорам. саломат бошед ватан синамо. саломат бошед ватан синамо. хоб, як чиз ба аҳамият додам. мусиқиҳои филм оригиналӣ будааст. оҳангҳо аз интернет дуздидагӣ не, мисли дигарон. оҳангҳои бисёр форам. ҳамин дуташ манда маъқул шуд. якум ангур, дуюм мусиқии охир. саломат бошед. ана ба ин кас мусиқӣ маъқул шудааст, ангур маъқул шудааст. ба як каси дигар Гулбаҳор Ғаффоровая гапошон маъқул шудааст. яъне ба шумо чӣ маъқул? дар коммент менависем. аслан ягон маротиба камен намегузоштам. худованд барори коратонро диҳад. силсила филм бо баҳои аъло барои қисми аввал. умед дорам қисмҳои дигар аз ин беҳтаранд. албатта сериал 10 серия аст ва умедворам ки ҳам
ҳамаи серияшро шумо интизор ҳастед ва ба наздикӣ мебарояд. сухан хеле зиёд аст, вале боз ҳам такрор мегӯям, бояд мо ба мардум нишон диҳем он ҳунаре ки дорем, зеро суғд метавонад чизҳои маънояш бударо барорад, на ба мисли дигар сериолҳои бемаъне. вале афсӯс худро кам нишон медиҳад. Фақат ба пеш ве суғд, вилояти суғд. Раҳмат бародар. хоб, пас аз тамошои филм ки ба модараш занг зад? оё шумо ба модаратон занг задед? Масалан ман занг задам. шумо чӣ? дар комент нависед. такрор дидам, савол пайдо шуд. хуршед чӯва падараша признават накард? ман ҳайрон. худи одами нағз бар ин хуршед, лекин бо падарро бад муносибат кард. албатта ҳатман сериал 10 серия аст, яъне шумо ҳоло як серияша дидед, ҳоли 9 қисми дигар дар пеш ва баъд маълум мешавад ки хуршед барои чӣ бо падар ин хел муносибат мекунад. ҳатман бо мо бошед. хоб, карочи филм сохта наметонӣ. ман ба маъқул не филмсозира аз Узбекистон омӯзед. саломат бошед бародар, ҳатман меомӯзем. актёраш на он қадар хуб бозӣ кардааст. хоб, дар ин ҷо кадом актёр пурра навиштагӣ не, лекин агар чизе ба шумо маъқул нашуд ё бозии ягон ҳунарманд ё ягон чи маъқул нашуд, ҳатман дар комментария пурра нависед. масалан инҷа навиштанд ки актёраш на он қадар хуб бозӣ кардааст. кадом актёр маълум не, вай сериал актёраш бисёр. барои ин ҳатман фикрҳои пурра нависед бародаро. перевод кардан дар кор дар дигар забонҳо. кино зур буромад. хидм узбек. саломат бошед бародар. лайк пайк файка меҷиқем, не ки думша бумон ку и давом дора ё амикка буд. думша бумон ку, ба фикрам давомша бумон ку. саломат бошед бародар, давомуш рӯзҳои наздик мебарояд. хоб, акаҷон марди дузанара сериол кунед илтимос. якум зан бо фарзандош бехонаву дар хиҷорамшин. мард дар зона, дуюм зани хонадор. нафаҳмидам. не ин кас фикр пешниҳод карданд ки акаҷон марди дузанара сериол кунед илтимос. якум зан бо фарзандаш бехонаву дар. ин хай фаҳмо. хиҷорашин, ба фикрам иҷорашин. мард дар зона, дуюм зани хонадор. дирӯз футболбозони тоҷик ҳамаро хурсанд карданд. имрӯз синамогарони тоҷик. офарин бачаҳо, ин хелаша интизор набудам. хона беҳтарин сериали тоҷикӣ. тоҷикистон пешрафсос. тоҷикистон ба пеш. ин намоиш барои як театри шаҳри ин бисёр хуб гӯем мешавад. ҳамин қадар заҳмат кашидетон офарин. ин як дарси ҳаёт аст. афсӯс оилаҳо ҳастанд ин хел зорин ба онҳо дарси ҳаёт шавад. мо интизор ба қисмҳои ояндааш ин дараҷаи олӣ. раҳмат ба санъаткорои Конибодом, Санкт-Петербург. раҳмат ба санъаткорои Конибодом, Санкт-Петербург 01/02/2024. саломат бошед. ин кас моро аз Санкт-Петербург пайгирӣ мекунанд. хоб, сериал лекин ҳамин хел зур. ман ягон бор киноҳои сериалҳои тоҷикӣ намедидам, лекин инаш ман ба маъқул шуд. акнун дуюм қисмаша пойда шиштиям. кай мебарод? рӯзҳои наздик мебарод бародар. хоб, филм бениҳоят хуб, бо дараҷаи нав, бо нигоҳи нав сабт шудааст. ин филме буд ки аз ҳақиқат гирифта шудааст. ҳаёти мардуми тоҷикро нишон додааст. ҳунармандон ҳам бо сабки баланд нақшашонро бозиданд. қисмати дигариро интизор. саломат бошед. Одил Мирзошарипов. дуюмаш 2067 сол мебиним ба фикрам. набинаму насӯзам. ин кас филми
дида баъд комментарий навиштиям. Набинаму насӯзам. ин чӣ гуна филм ки дар филм ва дар ҳунармандон на этика дида мешаваду на эстетика ва беқадр будани модарро чӣ қадар нашон дода истодаед ба фикрам нишон дода истодаед. ба сару рӯи ҳунармандон каме аҳамият диҳед. На ороиши мӯй доранду на ороиши рӯй. наход то ин дараҷа тоҷикфилм беқадр шудааст. ин касеро хоҳад филм меофарад тибқи хоҳиши худаш. филм ба дараҷаи олиш. намедонистам то ин дараҷа мо филм тайёр карда метонем. саломат бошед. албатта метонем. барои чӣ? барои чӣ натонем? метонем. ҳамаш меҳнат. тоҷикистон ба пеш, як нафар навиштиянд. ба худо инаира кино меган. агар донем киносериали вообще маъне надора. бигем рекламаро кино кадестан. рекламаи холи ҳай. кинои тоҷикӣ забони бузург аст. кори дунё тамом намешад. Но никогда не заставляйте маму ждать так долго. Разговор мамы и сына я со слезами слышу. Слезы так и льют сами. Саломат бошед. то охираша тамошо нокарда лайка мондум барои качествои филм. ин касба качествои филм маъқул шудааст. саломат бошед. ин филмро дар сатҳҳои байналмилалӣ намоиш додан лозим. ҳамаи корҳо ба дараҷаи олӣ карда шудааст. беҳтарин бо формати 4K олӣ. офарин бачаҳо. то ин вақт ростии филмҳои узбекиро бо забони русӣ тарҷумашударо медидед, чунки ба зиндагии имрӯза наздик буд. имрӯз филми хонаро тамошо карда гуфтам офарин бачаҳо. дар ҳақиқат ҳаётӣ. мо интизор. саломат бошед бародар. ай имо сар када то любой ҷурама роӣ кардим. қисми душа ждат дорем. ин кас ба ҳама падилитса кардиян силкаи ҳамин филме ки тамошо кунанд, ҳаловат баранд, фикрошона дар комментария нависанд, лайк монанд, подписатся кунанд. саломат бошед бародар. собир шоу ҳамин комментария навиштиянд. хоб айждата мурдем. ин киноро тамошо кардем. кинои хушрӯ. давомша интизорем. саломат бошед. Всем ассаламу алейкум. Скажите, пожалуйста, о чем фильм? По эмоциям очень трогательно. ин кас ба фикрам рус ҳастанд. забони моя намефаҳманд, забони тоҷикия. ба фикрам ино бегап тамошо кардагӣ. навиштанд ки по эмоциям очень трогательно. яъне тамошо кардиям. хай саломат бошед. гапш нест. филм натури беҳтарин будай. давомша интизорем. кинои зур. камтона бизанен акаҳо. барои кинотон зиндагиро як чиз зур фаҳмондесен да кино. саломат бошед. аввало ассалому алейкум ва раҳматуллоҳу ва баракотуху. ай шаҳри Санкт-Петербург, ба ватани азизам. саломат бошед. хоб моро ҳатто аз Санкт-Петербург, аз тамоми Россия, масалан аз Узбекистон, Самарқанд, Бухоро тамошо мекунанд. бо як нафар инҷа навиштанд ки минус пилус ба пеш. ана сири кори электрикӣ ҳамин ки пилусу минус набояд якта шавад. якта ки шуд ана ин касба ҳамон чиз маъқул шудааст. яъне навиштанд ки минус пилус ба пеш ханда партофтиянд. хоб саломат бошед. беҳтарин филм ҳаётӣ воқеии мардуми тоҷик. саломат бошед. беҳтарин мешудааст ку мешад. Очень понравилось. Столько смысла, эмоций, всего. Ждем продолжения. Чудим. Продолжение чудоям олиҷаноб. ин кас на рус буда ки шо маълум, на тоҷик. нафаҳмидам. хай шояд ин кас ба ҳамин хел маъқул. бигзор нависам. Таджикский Оскар создателям сериала за такую прекрасную работу.
Все было на высоте. А кульминация серии шикарна. Шахнозу дайте Оскар. Срочно. Она талант. Ассалому алейкум аз шахри Бухоро. Моро аз шахри Бухоро пайгири мекунан. Саломат бошед. Хоп, ребята, молодцы. Ждем нетерпением следующую серию. Спасибо вам всем. Привет из Самары. Самара, салам алейкум. Я узбек и считаю таджиков нашими братьями. Мы один народ, но разговариваем на двух языках. ما نیز همین خیلی فکر میکنیم که ازبکستان این برادران ما هستند. سلامت باشه. من این کس از ازبکستان مثلا تماشا کردیان همین به فکرم اینا ازبک هستن، یعنی زبانشون ازبک، تاجیکی نمیفهمن. تماشا کردن کامنتاری نوشتن. سلامت باشید. تماشا میکنین لایک مونن یا لایک چیکیدن ایک کیندای مونن لایک. سلامت باشید برادر. این کس بسیار آدمی هستن که اکتیو در همین یوتیوب کانال کینوخانه بسیار همین کامنتاری می نویسن. فیلمی بهترین همین خیلی تاجیک فیلم ها بسیارتر برایتان قسم دوم رو انتظاریم. همین فیلم رو من 1 سال انتظار بودم. آواز شیرین مادر رو به فکرم آواز شیرین مادر رو میشنوم. در غریبی از چشمانم اشک به اختیار جاری می شود. سلامت باشید برادر. Обычно говорят, семья не без урода, но сука. В этой семье все уроды. Создателям и актерам респект. Заставляют зрителей психовать и обматерить некоторых персонажей. Инак, братано, ин буд якчанд комментарияҳое ки дар қисми якуми сериали хона навишта шуда буд ба шумо хонда додам. Инак ба инстаграми хайрандеш МС медароем подписаться мекунем, ба ютуб канали кинохона медароем подписаться мекунем, лайк мемонем ва ҳатман фикрҳои худа дар комментария менависем. Яъне ба шумо маъқул шуд ё нашуд, ба шумо чӣ писанд омад ё наомад, ҳатман менависем. Бо мо бошед.